салом дӯстон, чӣ хеле ба мо маълум буд, Бавария мавсими қаблӣ он қадар ҳолати хуб надошт. Рафтани Левандовски ва нокомиҳои бозингарони наву ивази сармураббӣ дар моҳи март вазъи дастаро ногувор сохт. Бавария болои иштибоҳу корҳои ҷиддиро ба роҳ мондааст. Имрӯз оиди тағйироту навгониҳои дастаи мюнхенӣ ҳарф мезанем ва мебинем ки то куҷо шоҳигарии худро дар олмон мустаҳкамтар мекунанд. Омодаед? Пас бо лайки шумо мо ҳам оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. тарки дастаро дар Бавария на танҳо футболбозон мекунанд, балки ду роҳбари бузурги он ҳам. Оливер Кан дигар нақше дар Бавария надорад ва Ҳасан Салихамидзич бошад дигар директори варзишӣ ба ҳисоб намеравад. Илова бар ин, Ден Ротен ҳардуи онҳоро дар аҷибтарин вақт пеш кард, яъне дар вақти ҷашнгирӣ аз қаҳрамонӣ. Кристиан Дрессени ҷавон ивазкунандаи Кан шуд, вале директори варзишии ҷадид ҳоло таъин нашудааст. Бояд қайд кард ки Карл Хайнс Руманиге дубора аъзои директорони Бавария таъин шуд. Акнун мисли рӯзҳои хуби қаблӣ ӯ ба фоидаи даста кору фаъолияташро идома медиҳад. Акнун ба вазъи бозингарон мебинем ки чӣ онҳоро мунтазир аст. Лукас Эрнандес ки як соли дигар шартнома бо даста дошт, бо нархи 45 миллион евро ба дастаи ПСЖ гузариш кард. Ду ҳимоятгари дигар ҳам Баварияро тарк карданд. Жуао Кансело баъди 6 моҳи иҷора ба Манчестер Сити баргашт. Дейли Блинди зимистон ҷалбшуда шартномаи бадтарини олмониҳо ба ҳисоб мерафт. Ҳимоятгари 33 сола дар 5 бозӣ иштирок кард ва ба Жирона ҳамчун агенти озод гузариш кард. Бавария тағйиротҳои бузург кардани аст ва дар рӯзҳои наздик боз чанд футболбози дигар тарки Мюнхен мекунанд. Масалан, дарвозабон Ян Сомер нафари аввалин шуда чемоданашро ҷамъ мекунад. Дарвозабони мунтахаби Швейтсария баъди ҷароҳат бардоштани Мануэл Нойер ба Бавария омад. Маҳз дарвозабони Мюнхенгладбах интихоби якуми Бавария барои 1.5 сол гашта буд, аммо бо бозгашти Нойер боз тахтро ба ӯ меспоранд, чунки Нойер танҳо дарвозабон не, балки мисли нишоне дар Бавария ба ҳисоб меравад. Тобистон дароз аст ва навгониҳои зиёде моро интизор мебошад. Бавария таҷрибаи калон дар ҷалби бозингарони рақиб ҳамчун агенти озод дорад. Ҳамин ҳолат бо Роберт Левандовски, Леон Горецка, Александр Нубо, Клаудио Пицаро ва дигарон шуда буд. Бавария аз дастаи РБ Лейпциг Конрад Лаймерро ҳамчун агенти озод тавонист ки ҷалб созад. Бозингари австриягӣ на танҳо дар нимҳимоя, балки дар дифои рост ҳам хело устувор бозӣ мекунад. Мавқее ки бозҳои Бавария мехостанд пур созанд. ӯро ҳамчунин Ёсуа Кимихи ҷавон меноманд. Олмониҳо бо трансфери дуюми худ ҳамаро ҳайрон карданд. омадани Рафаэл Гереро аз Боруссия Дортмунд сюрприз барои мухлисон гашт. Ба нимҳимоятгари португалӣ Бундеслига ошно аст ва ӯ метавонад ба осонӣ Алфонсо Дейвисро иваз кунад, зеро мавсими гузашта яке аз сабабҳои комёбиҳои Боруссия Дортмунд маҳз ӯ буд. ҳамин хел Бавария барои харидани бозингарон пули зиёд сарф карданӣ нест. Ҳимоятгари марказии Наполи Ким Минҷеро аллакай дар Бавария пешвоз гирифтанд. Бозингари кореягӣ аз муоинаи тиббӣ гузаштааст ва Фабрицио Романо гузариши ӯро расман тасдиқ кард. расонаҳои олмонӣ хабар медиҳанд ки дар рақобат барои Ким Бавария Манчестер Юнайтедро шикаст додааст. ҳамин хел яке аз ҳимоятгарони беҳтарини мавсими қаблӣ бо арзиши 45 миллион евро ба даст омад. ҳадафи бузурги Бавария акнун ҷалби ҳамлагаре мебошад ки Роберт Левандовскиро иваз кунад. тобистони қаблӣ вақт барои пуррасозии ин мавқеъ набуд ва Чупо-Мотинг вазифаи ҳамлагарро дар даста иҷро мекард. акнун роҳбарони даста ҳамлагари сатҳи олиро мехоҳанд ба даста оранд, масалан Харри Кейн. барои ин ҳамлагар Бавария омода аст ки маблағи рекордӣ барои дастаро пардохт кунад. Кейн ба Бавария омадан мехоҳад, Бавария Кейнро мехоҳад, Тухел ҳам Кейнро мехоҳад, аммо Даниэл Лёви барои Кейн 120 миллион евро талаб дорад. ин ҳамлагар як соли дигар шартнома бо Тоттенхем дорад. агар ин гузариш амалӣ нашавад, Бавария боз ҳамлагарони рақибонашро мегирад. гап сари ҳамлагари фаронсавии Айнтрахт Рендар Коломуани меравад. ӯ бо чемпионати Олмон ошно аст ва интихоби дуруст ҳам
маҳз Коломуани мешавад. Варианти дигар Виктор Осимхен ҳам ҳаст. Наполи барои бозингари калидиаш маблағҳои калон талаб мекунад, вале гуфтушунид метавонад ранги дигар гирад, зеро дӯстдухтари Осимхен аз Олмон асту шояд ки ба ватанаш баргаштан хоҳад. боварӣ дорем Бавария ҳимоятгари канори рост ҳам лозим дорад. олмониҳо наздиканд ки бозингари бо таҷрибаи Манчестер Сити Кайл Уолкерро бо арзиши 15 миллион евро ба даст доранд. шартнома ба ин ҳимоятгар барои 2 сол пешниҳод мешавад. албатта ки интихоби беҳтарин. Томас Тухел мехост ки маркази майдонро ҳам тақвият диҳад ва Калвин Филлипс, Турам, Софиян Амрабад ва ҳатто Марко Верати дар рӯйхат буданд, вале мюнхениҳо ҳоло пешравие дар ин бобат надоранд. акнун ба ҳайати эҳтимолии Бавария дар мавсими оянда менигарем. Нойер дар дарвоза, Дэвис, Делинкт, Ким Мин Ҷаe, Волкер, Леймар, Кимих, Мусиала, Коман, Гнабри ва Кейн. бо ин ҳайат Бавария то куҷо муваффақ мешуда бошад? ҳатман ки дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед. хайр дӯстон.